ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстони имрӯз 10 марти соли 2026 навори бениҳоят ҷолиб кардем бар шумо. Як хона аст бардорҷоно бо нарх навои арзон. хулосаи гап ки дар ҷои манзил макони обод дар роҳи газ аст. айхиди ҳама автосентр бардоро мешинен, роҳи газ мегӯен, меёранд мефурохтон. дӯстон имрӯз нӯҳум мо омадем ба шаҳри душанбе. дар поёни корвон аст хона истиқомате ки имрӯз ман ба шумо пешниҳод мекунам. дӯстон хулоса гап дар дарони ҳамин дарвоза. дар видео ҳатман лайкора бизанед мардро, обуна шудан фаромӯш накунед, аз шумо ҳеҷ чиз намерава. хулоса гап ки дар ин дом мардро 16 хоҷагӣ зиндагӣ мекунад. як дар хонаш дар ихтиёри шумо мешавад, касое ки мақсад харидор бошад. агар ҳеҷ ход барои кӯдакони шумо. хона дар ин тараф аст дӯстон. хона дар ҳамин тараф бардорҷоно, бетараф набошед. бизанед лайкора ҳатман обунашин мекунад. хонае ки ба шумо гуфтам ман пешниҳод мекунам, ана ҳамин хона аст дӯстон. ана ҳамин дари аввал баъд аз коридори дароз ин як ворид мешавем ба даруни хона. бисмиллаҳирроҳманирроҳим. хона 30 метри квадратия. як дар хона ҳамом дорад, ҳоҷатхона дорад. ҳамому ҳоҷатхонааш дӯстон як аст. ҳамому ҳоҷатхона як. хона евро ремонт кардагӣ аз хонаи калон пешниҳодтон мекунам дӯстон. хона ҳамин хона аст. 30 метри квадратия. мегзарем дӯстон инак ба қисмати ҳамоми хона. ба шумо ҳамомша нишонтон будам. бо тамоми санъаташ қоидави кардагӣ, иҷода мотор гузарондагӣ, оби гарм, оби хунак, душовои тамоми намуд санъат яъне ки ҳаст. ростии хонаро сохтанду оли даромада зиндагӣ кардагӣ неста ҳеҷ кас. мақсад касе ки агар харидор бошад, баъд аз гирифтан аввалин шахсе мешавад ки дар ҳаминҷо зиндагӣ мекунад. анаҷаш хай кухниша ремонт боша евро ремонт кардагӣ. хубиш дар чие бардоро? хубиш дар ҳамие ки нархи хона ҳам арзонтар. дар ҷо ва манзил макони хуб 310,000 сомонӣ ака ҳозираш нагуфта истодан. неки аз номи канали ман боз ҳатман муомилаи хуб дора. ина фаромӯш накунед. шумо аз номи канали ман занг бизанед, мегӯед ки ака аз канали Авто ТВ. дарори дем мардро ами се дар ин ами се дари 1,5 ака мо худаш дар иҷа бояд мегзаштам зиндагӣ мекардам. гуфт неки сабаб боз ана маблағ дар кор шид. ака зиндагӣ ам маблағ дар кор шида савдош мекунем. мега ана лиёстарам климатизаги дар иҷа барқ тамом мушкил нест. об ҳамвақт доимӣ. ин масъала мушкил нест бардоро. документоша касе ки мисол мегирад ҳамин рақамое ки дар рӯи навор ҳаст бардор азиз, рақамои акамон аст, меравад тариқи нотариус. хулоса агар бо кадом роҳе бошад набошад, ана ҳамин хонаро дар номи шумо мегзаронам метадон. бинед дӯстон ва подписчикои муҳтарам, агар ки шумо дошта бошед хона ё ин ки мошин, замин, техника, квартираҳо, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯйнавор буда ба ман муроҷиат кунед. дар наворҳои баъдӣ насиб бошад аз наздик яъне хеле видеонавори зинда мекунам, бари шумо пешниҳод мекунам, яъне ки шумо ҳам савдо мекунед. бардор баъд аз тамошо кардани навор
فراموش نکنید شما لایک را حتما در کانال подписаться کنید. از شما چیزا میرم اگر که باشه خانه ها ما از این رفتن هستیم باشه ویدیو نوارش میکنیم به یکم ممنونیت خلاصه.